Navik MC'ra hapsi 10 روزه کردن. Navik هم ترمه کردن. Navik 10 روز پس میبروه باطلش هم میگذرونه. پس این время بنهایت فعال بود نسبت وطن دوستی. یگان کس سوید نمیتیم یگان بانکمات چاپ کنه برای که بانکمات چاپ کردن. доруҳои авҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад. доруҳо барои баровардани мӯйсар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. агар ки шумо ба варзиш машғул бошед метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. Ассалому алейкум тамошобинои гиромӣ. барнома нестай и просто хостум суҳбат кардем кадой мехоҳад бисума кор куна мо бояд даямон 300 каса бисум гузаронем ки 450 каси дуҷая мода ва кадой мехоҳад бисум кор куна 150 ҷураш хати бия бисум мегузаронемш ва поёнда телеграм даму номеро бинависед бисумаро мефаҳмонатон чӣ кор мекунед. тема дар бораи Navik MC. Navik MC-ра ҳабси 10 рӯза кардан, яъне ҳабси маъмурӣ и ки ба моддаи 460 майдаобошӣ обвинят шудагиай ва уҷада банкомата чапа мекунад. банкомати ширкати DC-ра Душанбе Сити банк. банк ҳам нест ба ташкилоти қарзиёк банкай номша пура намедонам. Душанбе Сити-ра банкоматша чапа мекунад ва аз ҳамин лиҳоз РВКД мегирад ҳабси маъмуриш мекунам ва ин ягон хел доғи судирам намегира ва кадоме ки хирсан шуд ки тамом ина Navik ҳам турма кардан. Navik 10 рӯз пас меброя батлша мегзарона ягон гап чап нест ва фикр мекунам ҳаму чизе ки овардагиай чи зараре овардагиай ҷуброниш мекунад тамом ва ӯ зараре овардагишам калон нест баро ки банкомата вай нашкаста вай просто чапаш кадай максимум вайрон шав ягон шлефтиш вайрон шав ки ягон ҷои розеткаш ягон чиз хай ӯ суми калон нест ва Navik MC фикр мекунам ира аз сари қарш кадай баро ки дар дуруни банкомат карташ рис кадай ва сроч мумкин сумуш дар кор будай барои ҳаму камтарак тоқат накадай ва гирифтай банкомата чапа кадай. ягон кас савед наметим ягон банкомата чапа куна барои ки банкомат чапа кардан и якум бору хеле баъд дуюм бор мумкин уже ҳуқуқ вайронкунии ҷиноӣ да бигзарив делат кунан мумкин ягон сол бишини не ки якум бор и бародара просто ему повезло ва банкомат вайрон нашуда барои ки банкомат қариб $25,000 агар ки ӯ вайрон мешид точно уже ҳуқуқ вайронкунии ҷиноӣ мешид барои ки уже зарари ки хай корхона так бошад калон невуд миёна зарари миёна ба корхонара бирасонд ва зарари миёна худаш то 2 сол турма дора. хитон амира анализ кунен ва накунен на банкоматҳоро чапа кунен на терминалҳоро бизанен ҳамун чилик таку сахт наза ки яке чиликет бидрояд тамом унҷара мебинанад тамом а чилик экспертиза мегиранд капа дуд мекунад и камтар шӯхӣ буд ва 10 рӯз пас Navik MC меброя. Navik ягон хел диздӣ накадай Navik ягон хел кору бор чи накадай вай просто карташ рис кадай срочно сумуш дар кор шудай ва бояд ӯ картара барода ягон ҷои дига бизана ки карташ наодай барои ки ҳамҷара видеоро бинен тарафи камера мегарда ба фикр мегӯяд чо кади сени картаи мара гирифт баъд мехеза ӯ хеле ба фикрам ранги чиҳо ҳастанд ку қитиёи кока-колатиак хеле хелиш мекунад поён як тлинг як кока-кола меброя хел кардем ки ҳам хеле биларзониш ягон карта меброяд ки мутаассифона банкомат хеле система қади кор намекунад ва ба Navik MC тоқат фикр мекунам 10 рӯз шиштан унау блогерои дигаро 15 рӯзи 20 рӯзи шиштан 10 рӯз шиштан сроки созиш додиян хотирбинӣ кардиян барое ки последнее время бениҳоят фаъол буд нисбати ватандӯстӣ нисбати темое ки ҳифзи идеологияи ватандӯстӣ буд ва кадоме ки ягон душманӣ дора Navik MC дар кадоме ки ягон гапи зиёдӣ дора 10 рӯз пас дар каналаш ба фикрам видео мекунад баъд ҳамҷода чизе мефуратон бинависен агар ки бисёре омада нависанд ки ина хирсамша Navik турма кардан бародаро чизеро ки дар реп мебинен дар ҳаёт хел нест худо дар пои ягон репер даже хаст назана
просто на хор бзанан, на хас бзанан, на ҳечи. Худо ҳама вақт муваффақ бошанд, ҳамаш дар зиндагӣ пули бениҳоят бисёр биёранд ва ҳама вақт хушбахт бошанд. Ягон репера, даже ягон инсон да бадӣ кардан, и ба хита зарарай. Ва ин чизо дар сари ҳар як кас меояд, рӯзои мусибатҳои вазбин ва ҳамин рӯзда просто итита дастгирӣ кунин. Просто ҳозир 10 рӯз нест Navik, каналаш метавона активиш биғалта. Просто бидроин, лайк монин, видеош айсар тамошо кунин, поделиться кунин, что буброя, аму 10 рӯзаш может ягон $200-300 кор куна, чтобы бо ягон проблема мушкилиша ҳал куна. Бародаро ҳамара совет метавон канали Navik MC да подписаться кунин, 10 рӯз пас насиб карда боша худаш видео мекуна, агар накуна хай даъватш мекунем, хадш видео мекунем, суҳбат мекунем ва ҳама чиза мефаҳмона ки чӣ гап шид, чӣ хеш шид. Барои ки ҳозир шумо ҳама информатсияро ая тараф дистед. Бо тарафи дигар гап мезана, ҳамаш пурра мешава. Саломат бошед, худтона эҳтиёт кунин. Navik MC не сдавайся, гуфти гапо.